салом бинандагони хабар-тиҷи лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. Рӯзҳои наздик бонкҳои иштирокдори корти миллӣ ба омодасозии банкоматҳо ва терминалҳои худ барои қабули кортҳои Русия дар қаламравии Тоҷикистон шурӯъ хоҳанд кард. Дар Тоҷикистон нахустин амалиёт бо корти мирри Русия сурат гирифт. Бинобар иттилои манба, аввалин амалиёт тариқи корти мир дар бонки давлатии амонатгузории Амонатбонк аз ҷониби муовини директори генералии низоми пардохтҳои мирри Русия Сергей Бочкаров, ки дар душанбе 6 декабр дар форуми технологияи муосири пардохти амалии истифодабарии технологияҳои муосир дар соҳаи молиявӣ иштирок намуд. низоми пардохтҳои мир Русия охири соли 2018 бо низоми миллии пардохтҳои Тоҷикистон корти миллии созишнома ба имзо расонид. ҳамгиронии низом бояд ба ҳисоббаркуниҳои пули миллӣ, инчунин рушди ҳамкории мутақаббилан судманди иқтисодӣ ҳар ду давлат мусоидат кунад. ба гуфтаи директори генералии низоми пардохтҳои мирри Русия Сергей Бочкаров, банкҳои шарики корти миллӣ имкон доранд кортҳои низомии миллии Тоҷикистонро бо замимаи пардохти мир дастрас намоянд. ин ба дорандагони чунин кортҳо имконият медиҳад, ки онҳоро на танҳо дар Тоҷикистон, балки дар Русия, инчунин дар дигар кишварҳои ЭДМ, ки дар он ҷо низоми пардохти мир мавҷуд аст, истифода баранд, гуфт ӯ. Ёдрас мешавем, ки низоми пардохти мир низоми миллии пардохтҳои Русия аст. иштирокдорони он 302 бонк мебошад, ки дар қариб ҳамаи онҳо аллакай дар шабакаи дастгоҳҳои худ кортҳои мирро қабул карда хизмат мерасонанд. 159 банк кортҳои мирро бароварда истоданд. аллакай 69 миллион корт бароварда шудааст. ин буд видеои имрӯзаи мо. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред дар бораи ин кортҳо? Кортҳо хеле хуб мешавад ва хеле осонтар мешавад барои мо. шумо чӣ фикр доред? ҳатман нависед дар комментария.